салом, дӯстони азиз. Рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали оилавии мо. баъд аз чанд рӯз ман қувватамро ҷамъ карда влог кардам ва имрӯз мо ҳамихел падарка ҷамъкунӣ барои 8 март барои муаллимаҳо. аз бозор 4 полотенца, 2 калон ва 2 майда ва инчунин ҳамин 2 кӯрпачаҳоро оварданд. Гуфтанд ки ба муаллимаҳо падарка кун. Ростика ман ҳайрон шудам. боз мо пул ҷамъ кардаги будем барои падаркаҳо. барои ҳамин боз торт пухтам ва гул гирифтаму бо ҳамроҳии полотенцо, яъне 1 калон ва 1 хурд ба муаллимаҳо бурда тӯҳфа кардам. шумо мебудед чӣ кор мекардед? рӯзи дигар аст ба ман бошам барои духтарам барои масленица доштанд. блинчик пухта истодам. чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо 2 дона тухмро бо 200 грамм шакар лат задам ва 1 стакан яъне ки 300 миллилитр кефир андохтам ва 200 миллилитри дигар кефир гирифта 1 чайни лошка яъне қошуқча сода омехта карда ба маҳсулотамон омехта кардам. дар ин ҷо бошад 150 миллилитр равғани растанӣ ҳамроҳ кардам ва камтаракак намак қариб 1 қошуқча. акнун дар ин ҷо 400 грамм ордро аз элакча ҳамихел бехта ба маҳсулотамон ҳамроҳ мекунем. чӣ хеле ки дида истодаед. ин блинчики заварной ном дорад. яъне ки баъд аз хамирро тайёр мекунем. хамирашро боз ҳам оби ҷӯшомада ҷӯшида истодаро омехта карда мерезем ва баъдан мепазем.
линчикҳоро пухта тамом кардам. акнун дар ин ҷо гӯшти мурғ ва картошкаро дар дег кабоб мекунем, яъне мепазем. дар ин ҷо картошка ва гӯшт, приправа, паприка ва намак ҳамроҳ карда ҳамашро нағзакак омехта мекунем ва ба дег бо навбат чӣ хеле ки мебинед мепазем. дар равғани бисёр ва равғанро камтар карда аввал гӯшт ва баъд картошкаро андохта камтаракак 50 мл об рехта сарпӯши дегро маҳкам мекунем то мулоим шуда тайёр шуданаш. бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. Хайр дӯстонам, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.